ассалому алайкум бордуро, салом ба ҳама мардими сарбаланди тоҷик. Ҳама каса хуш омадед ба канали ҳафта душанбе. ва дӯстони азиз, дар навори имрӯза бо дархости зиёде аз подписчиконамон тасмим гирифтем ки як навор фақат Opel Vectra Ahura ба навор бигирем. шумо бошад дӯстони азиз, дастгирӣ кардани моро фаромӯш накунед. дани момент беҳад дастгиритон шидагия бордуро хоҳиш ҳамад лайкҳои бепла бизанед. нафарои тол меҳмонед хоҳишмандам дар канал подписия кунед ва ҳамин наворша хатиаби 200 лайкне бордуро ба наздики қисми диюмша мебурем. ба ҳам хотир нашуд лайк бетараф набошед. рақамҳои ватсаи мо дар рӯи навор мебурӯяд. агар ягон татуин ягон намуд мошин, хона, замин, квартира ва умуман чиновон молу маҳсулот барои реклама кардан дошта бошед, пас сурат ва маълумотиашро дар ватсаи мо равон кунед. иншоалло дар навори оянда реклама мекунем. навора бошанок заронда то охираш тамошо кунем. беҳтарин навор шудагия иншоалло маъқултон мешава. курси рубл дӯстони азиз дар рӯи экран мебурӯяд ва инак мо навора сар мекунем. тамошои бо фароғат ба хайре ки шумо хонем. холбордорои ба дилу ҷон наздик инак навори Vectra сар мекунем. хулоса навора кафонен ва якум Vectra фурӯшимон бордуро солиш 91 объем моториш 1.6 сӯзишвориш бензину газ коробка механика ранг золотисти кузов седан. мошин дӯстони азиз қарор дорад дар ноҳияи Ҷалолиддин Балхи. нархи мошин 17500 сомон. соҳиби мошин мегӯяд мошин соза, документ дора, утилизатсия дора. 4 баллон 80%. мошин срочно фурӯхта мешавад. рақамҳои соҳибша дар рӯи навор мондагин бордуро марҳамат занг занед ва маълумоти муфассалтарро дарёфт намоед. дӯстони азиз, зин Vectra фурӯшиамон соли 1995 сол, объем моториш 1.6 сӯзишвориш бензини холӣ, коробка механика, ранг сиёҳ, кузов седан. мошин қарор дорад дар шаҳри Конибодом. нархи мошин 27000 сомон. соҳибаш мегӯяд мошин раднои краска, техосмотр, утилизатсия дора. мотор маслан намехӯрад. хулоса рақамҳои соҳибаш дар рӯи навор ҳастаи бордурои ма марҳамат занг занед ва маълумоти бештарро дарёфт намоед. ногуфтанам на бордуро ки шумо дар чӣ намуд мошин лозим мешавад, ҳатман дар комментария нависонед ва мо иншоалло дар навори оянда ҷойгир мекунем. бордурои азиз, сеюм Vectra фурӯшиамон солиш 95 объем моториш 1.8 сӯзишвориш бензин газ, коробка механика, ранг зелёни, кузов седан. мошин қарор дорад дар шаҳри хуҷанд. нархи мошин 40000 сомон. соҳибаш қайд кардагия ки мегӯяд мошина 2 бамперш ранг шидагия, техосмотр, утилизатсия дорад то моҳи декабра, тонировка 10 моҳа. лабаҳои шикастагӣ несай, чашкиёш нав варид шидагӣ несай. хулосаи гап, 2 та электропакет дорад плюс люк. мошин CDX оригинал, пеш пуштуш мега зурай, фаро LED 200, фарои пеш қафо оригинал. хулосаи гап срочно мега фурӯхта мешавад. дӯстони азиз, рақамҳои соҳибаш барои маълумоти бештар дар рӯи навор мебурӯяд. марҳамат занг занед ва маълумоти аниқро дарёфт намоед. марҳамат бордурои азиз, чорум Vectra фурӯшиамон соли 1993 сол, объем моториш 1.6 сӯзишвориш бензину газ, коробка механика, ранг мокри асфалт, кузов седан. мошин бордуро қарор дорад дар ноҳияи Ҷайҳун, аниқтар карда гӯем Қумсангир. нархи мошин 18000 сомон. соҳибаш мегӯяд мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мотор, коробка 100%, ходовой чётка, аккумулятор нав, баллоно 80%, ҳуҷҷати солона, утилизатсия кардагия. хаярдори аниқ мегӯяд занг бизана, бо муомиларам дора. фақат хаярдори конкрет мегӯяд дар тамос шавад. бордурои азиз, рақамҳои соҳибша дар рӯи навор мемонад. марҳамат занг занед ва маълумоти муфассалтарро дарёфт намоед. марҳамат бордуро панҷум Vectra фурӯшимон солиш 93 объем моториш 1.6 сӯзишвориш бензин газ, коробка механика, ранг сафед, кузов седан. мошин дӯстон қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат. нархи мошин 24000 сомон. номеро транзит. соҳибаш мегӯяд мошин асосияни зурай ва срочно фурӯхта мешавад. хулоса бордуро рақамҳои соҳибаш дар рӯи навор мебурӯяд. марҳамат дар тамос шавед ва маълумоти муфассалтарро дарёфт намоед. ногуфтанам на бордуро ки рақамҳои ватсама дар рӯи навор мемонам. агар ягон татуин ягон намуд мошин, хона, замин, квартира ва умуман чӣ намуд молу маҳсулот барои реклама кардан дошта бошед, пас сурат ва маълумотиашро дар ватсаи мо равон кунед. иншоалло дар навори оянда реклама мекунем. خب شبچه‌ها نوار ادامه ما دستگیر کرده ما رو فراموش نکنید لایک و بپلا بزنید باردور در همین نوار نفرات طول میمونید باردور کمک پادپیس سر بجخین دالچه نوار ما ادامه میتیم Vectra نوبتیمون باردور Vectra آی باردور مخصوص سالش 90 объем мотор 1.6 سوزشوریش بنزین گاز коробка механика ранг سیاه کوزوف سدان номеро транзит мошин дӯстони азиз қарор дорад дар шаҳри душанбе нархи мошин 22000 сомон соҳибаш мегӯяд мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад
хайрдори аниқ бошад дар WhatsApp мегӯям муроҷиат кунед. ҳуҷҷат нав кардагии люкам дора. Ай пеш омада мошина бинед боз мисол ягон сумша мегзарем мега. рақамҳои соҳибаш дар рӯи навор мебарояд. дӯстони азиз, марҳамат дар тамос шавед ва маълумоти бештарро дарёфт намоед. ҳафтум вектори фурӯшимон солаш 93 объем мотори 6 сӯзишвориш бензину газ коробка механика ранг золотисти кузов седан. мошин бордирои азиз қарор дорад дар шаҳри Исфара. нархи мошин 18000 сомонӣ. соҳибаш мегӯяд мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. техосмотри яксола утилизатсия дорад. 4 чашка бутун срочно фурӯхта мешавад. рақамҳои соҳибаш дар рӯи навор мебарояд. бордиро марҳамат лӯитеро бошад занг занед ва маълумоти пурраро дарёфт намоед. дӯстони азиз, ҳаштум вектори фурӯшиамон соли бароишаш 1993 сол, объем моториш 1.6, сӯзишвориш бензин газ, коробка механика, ранг мокри асфалт, кузов седан. мошин дӯстони азиз қарор дорад дар шаҳри Исфара. нархи мошин 25000 сомон. соҳибаш мегӯяд мошин нав мотор кардагиай. мотор соат бар ин кор мекунад. кузов малярни корш ҳастай. дига ҳама ҷош 100%. рақамҳои соҳибаш бордиро дар рӯи навор мебарояд. марҳамат дар тамос шавед ва маълумоти бештарро дарёфт намоед. бордирои азиз, навори идома медиҳем. ва вектори фурӯшимон соли бароишаш 1993, объем моториш 1.6, сӯзишвориш бензини холӣ, коробка бошад механика, кузов седан. мошин дӯстони азиз қарор дорад дар шаҳри бухтар, яъне Қурған. нархи мошин 31000 сомон. пробегаш 227000 километр. соҳибаш мегӯяд срочно мошин фурӯхта мешава, алиш намешава, бо савдорам дорад. рақамҳои соҳибаша бордирои азиз дар рӯи навор мемонам. марҳамат дар тамос шавед ва маълумоти пурраро дарёфт намоед. бордиро навро идометем. навро нӯ замода то хиш тамошо кунем. беҳтарин навор шавега иншоалло маъқултон мешава. зиёда аз 12 векторара навор кардаги ҳастем. ҳатман лайкорам бизанен. ва бордирои вектори навбатимон солаш 92, объем моториш 1.6, сӯзишвориш хулоса сӯзишвориш бордиро бензин газай, коробка механика, кузоваш седан. мошин дӯстони азиз қарор дорад дар шаҳри бухтан, яъне Қурған. нархиш 10000 сомон. соҳибаш мегӯяд мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. камтарак муомиларам дора. мошин срочно фурӯхта мешавад. рақамҳои соҳибаша дар рӯи навор мемонам. бордиро марҳамат занг занед ва маълумоти ниқтаро дарёфт намоед. бордирои азиз, 11 вектори фурӯшиамон соли бароишаш 1995, объем мотори 1.6, сӯзишвориш бензину газ, коробка механика, ранг сервиси, кузов седан. мошин дӯстони азиз қарор дорад дар шаҳри ҳисор. нархиш 35000 сомон. соҳибаш мегӯяд мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мотор зур, документ утилизатсия доштай. хулос, рақамҳои соҳибаш дар рӯи навор мебарояд. дӯстони азиз, марҳамат дар тамос шавед. Довоздаҳум вектори мо бордиро дар навори имрӯза солаш 93 сол, объем моториш 1.8, сӯзишвориш бензин газ, коробка механика, кузоваш седан. мошин дӯстони гиромӣ қарор дорад дар ноҳияи Рӯдакӣ. нархи мошин 16000 сомон. соҳиби мошин қайд кардагие ки мегӯяд мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. 4 чашка навай, баллони нав, аккумулятор нав, ходовои нав, системаи электрикӣ ягон проблема надорад. хулас мешини фақат ҳай мекунӣ мегарди. краска неки дӯстони азиз мегӯяд яди деталаш кор доштай. утилизатсия дора. ҳуҷҷатҳош тамом шудагиа. мошин срочно фурӯхта мешава. мега беҳуда саволои бемаънӣ натиен. хулос, дӯстон, рақамҳои соҳибаша дар рӯи навор мемонам. марҳамат дар тамос шавед ва маълумоти бештарро аз холи соҳибаш дарёфт намоед. хобордорои азиз, ба ҳамин навори имрӯзаи мо ба анҷом расид. мисли ҳарвақта дастгир кардаи моро фаромӯш накунед. бордиро ҳатман лайкора бизанед, дар канал подписатсия кунед, зангулаи каналро пахш кунед ки шутоби ҳаррӯза наворҳои мо бохабар шавед. ва нафарое ки моро то охира тамошо карданд, дар комментария дар омада 3 то 7 зер кунед ва мо мефаҳмем ки шумо моро то охира тамошо кардед ва ҳатман миннатдории худро баён мекунем. ногуфтанам на бордирои азиз ки рақамҳои ватсаи мо дар рӯи навор мебарояд. агар ягонтатон ягон намуд мошин, хона, замин, квартира ва умуман чӣ навуд молу маҳсулот барои реклама кардан дошта бошед, пас сурат ва маълумотиашро дар ватсаи мо равон кунед. иншоалло дар навори оянда реклама мекунем. боқи дӯстони азиз дар паноҳи Алло бошед. навори инаваш рад кунед. хайр.